ҷамъияти ихтиёрии олимон дар Русия 5 олими тоҷикро ба плагиат ва ё асардӯздӣ айбдор кард. Ин ҷамъият Дисернет ном дорад ва айни замон рисолаҳои илмии 5 олими тоҷикро зери заррабин қарор додааст. Дар матни рисолаҳои номзадӣ ва доктории ин донишмандон плагиат ошкор шуда 2 нафари онҳо аз унвони илмии доктор ва номзади илм маҳрум гардиданд. ҳамкорам Абдулло Ашуров ба таҳқиқи ин мавзӯъ машғул аст. Абдулло, оё шахсияти олимоне ки аз унвон маҳрум шудаанд маълум аст ва инҳо олимони кадом риштаҳо ҳастанд? бале шаҳло, ҳаракати Дисернет ки алайҳи плагиат ва ё асардӯздӣ дар илм мубориза мебарад, шахсияти ин олимонро ошкор кардааст. То ҳанӯз ин ҳаракат 5 нафар олимони тоҷикро ном мебарад ки ба плагиат ва ё асардӯздӣ айбдор мешаванд. Аммо 2 нафаре аз инҳо, Зафар Тайфуров ва Назрулло Амиров, аз унвонҳои илмии худ бинобар шикояти ин ҳаракат аллакай маҳрум шудаанд. Зафар Тайфуров номзади илмҳои ҳуқуқшиносӣ ҳастанд ва Назрулло Амиров доктори илмҳои иқтисодӣ ҳастанд. Инҳо олимони риштаҳои гуногун ҳастанд, вале бинобар шикояти ин ҳаракат ки ин 2 нафар олимонро дар асардӯздӣ ва ё плагиат айбдор карданд, онҳо аз унвонҳои илмии худ маҳрум шуданд. бубин Абдулло, оё плагиат ва ё асардӯздии ин олимон чӣ гуна ошкор шудааст? оё далелҳои собите вуҷуд дорад ки ин олимон аз кадом асар чиро рӯбардор карданд? бале шаҳло, ҳаракати Дисернет як программаи хеле хосе дорад ки мушаххасан аз куҷо рӯбардор шудани асарро аниқ кардааст ва дар пайи ин 2 олим аз унвони илмии худ маҳрум шудаанд. Масалан, дар нисбати Зафар Тайфуров агар бигӯем, олимон ошкор карданд ки тақрибан 86% матни номзадии ин олими тоҷик аз рисолаҳои номзадие ки қаблан дар Русия дифоъ шуда буданд рӯбардор шудааст. Дар нисбати Назрулло Амиров бошад низ айни чунин иддао вуҷуд дорад, яъне ки ӯ низ ба асардӯздӣ ва ё плагиат айбдор мешавад. аз вазири маорифи ҷумҳурии Тоҷикистон мактуб гирифтем ба номи Закир Росия ки ҳамин чиз аз он асос надорад. мо заключение антиплагиати Россияро гирифтагием. уникальности текст диссертация 80% аст. яъне ба ҳаман талаботи ҷавобгӯ низ хаёл заркор намсел кардан биям баъд аз номи президент академияи илмҳои ҷумҳурии Тоҷикистон ба номи вазири Россия илм маориф ва ба номи Закир Росия мактуб кардем. ҳамин чизро хадибина реал бинам бия надида қиса куштуа. ҳоло ӯ аз унвони илмии доктори илми иқтисодӣ маҳрум шуд ва дар ниҳоят мешавад гуфт ки шаҳло талоши ин олими тоҷик барои пайвандсозии хукпарварӣ ба гӯсфандпарварӣ ба ноком шуд.